салом ба ҳама подписчикони канали Саёҳат ТЖ. мо дар шаҳри Чкаловск, Тоҷикистон, шаҳри Чкаловск, вилояти Суғд қарор дорем. Дастгириро фаромӯш накунед. Мы сейчас находимся в Таджикистан, город Чкаловск. бародаро, дастгириро фаромӯш накунем. Ҳама каса подписатсия кунем. мо ҳозир худо хоҳад на шаҳри Чкаловскида медроем. даромадгоҳи шаҳри Чкаловск. шаҳраки Чкаловск. Короче, так, здесь в 1990 году почти 80% был русским. А сейчас где-то 25-30% русских живет. Короче, я выкаурс медонистим на барош могу сказать. Подписчикой ма бисёрш русскион, которые ему кам-кам гуфтан метонистаги та перевод ки ба урси хати. Як чи нимчи медонистаги ма мегум. Таки хато ҳам кардам, ягон кас наханда. Дастгирирани фаромӯш накунем бародаро. Канали моро Саёҳат ТЖ дастгирӣ кунем, обуна шавем. Ана нигоҳ кунем. Ҳама дарӯшка кафел зади лифта. ана инҷода бо раҳи одам раҳ дорад. то ана он тараф ҳам раҳи одам раҳ дорад. даромадгоҳи шаҳри Чкаловск. Месяц декабря. Вот смотри, у нас живой святынь. Она нигоҳ кунед. Идет тобистон. Действительно ҷои истироҳатгоҳ аст. Нигоҳ кунед. Вот еще один тачку святый. Ина так зам қаврсия медонистам барои шумо гуфтам. Чхели, носай сигарета надорим кашем. Мегам ана мекашем. Ман намекашидам, просто шӯхӣ кардам. ҳалаи тобистонда шаршара. ҳала инҷара круги Чкаловск мегам. Чкаловский.
اینجا پویز رای پویز بودگی اون طرف میرم вот 25 декабря смотрите у нас какие цветы. Короче, Таджикистан бапеш. Отель. Маҷмуаи хизматрасонӣ Баҳор. Як кружечкаус мегӯям ҷара. Равшан. Таҷикистон ба пеш. Круги Чкаловс. Бародаро дастгириро фаромӯш накунед. Обуна шавед дар канали мо Саёҳат ТЖ. Ресторани шабона 24 соат кор мекунад. Ана мо дар назди арчаи солинавӣ дар назди герб омадем. Сагдийский област. Город Чкаловский. Kan bidemi Qasri Farhang budagi. Qasri Farhang shahri Chkаловск. Anamja kadom donishgohe. طرف پمیر بزرگ ана ин барбар ҳамаш гостница ҳотел гостницаи Матин меҳмонхонаи Матин бародаро дастгириро фаромӯш накунед дар канали мо обуна шавед ана мо оста оста тарафи помир бозор мерем анамҷа як бозорчаи майдакай номаш помир мегӯянд помир бозор ай бараш боғи устод Садриддин Айнӣ ана 50 метр монданда бозори помир бозор уфтам боғи фарҳангию фароғатӣ ба номи Садриддин Айнӣ дар даруни парк боғ парки Садриддин Айнӣ шаҳри Чкаловск
Noktada. Restorani Shohkand. اینجا ده کاروسل بودگی شب کشیده است همی صبح کارنامه سرت همیسون توس тобистон даку ай наврӯзӣ бигем ай моҳи март сар кардагӣ анаму территория покза ҷои мороженикфурӯшӣ равшан мешаванд ҳама ҷо светош гирён мешаванд мекунанд ҳама ҷо ҷои мороженикфурӯшӣ инҷо да ай бисёр одами бисёр рагашта намешаванд пайкараи устод Садриддин Айнӣ мо аю дарш дар омадем ба ин дарш мебароем маҷмӯаи варзишӣ стадиони карочи стадиони шаҳри Чкаловск двадцать третье октября тараф больницаҳои Чкаловск